ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдом мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суръатҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ ҳаст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Норак, яъне ки дар ноҳияи Норак, дар кӯчаи Рудаки 13 гуфтага ҳастад, хонаи 19. дӯстон, яъне ки маркази шаҳри Норакда, ҷои беҳтаринаи маркази шаҳри Норакда қарор дорад. се хонага квартира ҳастад бардорон, дар сеюм ошина қарор дорад, 60 квадрати метр ҳастад. Обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, стиральни машина, кухни тур, яъне ки бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ таъмин ҳастад. бо баъзе чизҳош мефурӯшад, баъзе чизҳоша мемонанд, баъзе чизҳоша мегиранд ки ҳамаи шароитҳош диван, кресла, қоидавӣ ки бо баъзе чизҳош мефурӯшанд. бо нархи $40,000 ки боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем. ҷои маркази шаҳри ҳамин Норакда мегӯяд, лаби роҳи калонда ҷои нағд астад, ремонти замонавӣ срочно мегӯяд мефурӯшем. бо нархи $40,000 ки боз савдо ва муомила мешавад. ҳуҷҷатҳои квартира ҳамаш 100%. дута рақамошро ҳар ду рақамошро кор мекунад, кадомитон ки мехаред марҳамат дар ҳамин рақамошро тамос гиред, дигар маълумотро аз худашон гиред. фақат барои одамони харидор арзон ва муомила ҳам дорад, марҳамат занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кулоб, дар тарафҳои Шаталда гуфтагӣ ҳастад, яъне ки ҳамихел маълумот ҳастад. шаҳри Кулоб, тарафҳои Шаталда. хоб, маҳсулоти заминашон 7 сотик замин ҳастад ки 3 дар хона кардагӣ тайёрай, якта калидор аделна, ошхона, баня, яъне ки хонаи баракам дорад ки хона мегӯяд ремонти замонавӣ, калидори дароз, обсвет, дарахтони мевадиҳанда, гирди хона полни худ маҳкам ҳастад. то мағозаи калон ҳамихел масҷид мегӯяд, яъне ки 200 метр роҳ ҳаста мегӯяд, яъне ки лаби роҳ да мегӯяд, то магазина 200 метр роҳ ҳаста бардорон, срочно мефурӯшем бо нархи $165 сомонӣ. боз ва савдо ва муомилаи хуб мекунем, мегӯяд срочно сум дарокора ба ҳам хотир хонара фурӯшда мебудем бардорон. ба кадоми шумо хел хонаи замине ки тайёр агар лозим бошад, марҳамат рақамошон ҳаст, метавонед ки пурра карда аз ҳамин рақамошон маълумот гиред. фақат лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Обчакорон мегӯяд, яъне ки гипраземда дохил мешавад. шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, Обчакорон, гипразем. хоб, маҳсулоти заминашон 3 сотик замин ҳастад ки 4 дар хона кардагӣ тайёрай, ки якта калидори дароз дорад. қатъи хонаҳои бараки зимистонаш, яъне ки омода ҳастад. ду дар хонаш мегӯяд омода аст, ду дар дигар хонаш мегӯяд ки шкатура хел кардагӣ ҳастад, ремонтуш камтар нопурраст мегӯяд. ду дар хонаш уже тайёр ҳастад ки дар рӯи тирезаҳои пластикӣ часпондагӣ ҳастад. аделна баня, ошхона ҳастад ки гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони навниҳол ва тут, ҳамихел ангур, ҳамихел шо шондагӣ ҳастад. дар дуруни хона об дорад бардорон, срочно мефурӯшем. нархаш бо маҳсулият фурӯхта мешавад. дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, яъне ки гипраземда. дар ҳамин рақамошон занг занед, дигар маълумотша мегиред, яъне ки срочно мегӯяд сум дарокора, нархаш бо маҳсулият фурӯхта мешавад. хай дигар маълумотша гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар ҷамоати дӯстӣ гуфтагӣ ҳастад, деҳаи Лолазор, яъне ки ноҳияи Данғара, ҷамоати дӯстӣ, деҳаи Лолазор. хонаи дуошина ҳастад бардорон, ки хона яъне ки уже нимуш тайёр, нимуш яъне тайёр неста мегӯяд. обшим 7 сотик замин дорад ки 6 дар хона кардагӣ, яъне ки якум этаж мегӯяд, ду дараш уже барои зиндагӣ мегӯяд тайёр ҳастад. мешавад ки зиндагӣ дуюм ошинаш, яъне ки ремонтуш нопурра ҳастад. гирди хона полни худ маҳкам ҳастад. дар дуруни хона баня, ошхонашам ҳастад. дарахтони мевадиҳанда, обсветшам ҳастад, срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи $15,000 бардорон. боз савдо ва муомилаи хубам дорад дар назди хона, ё ки дар ҳавои телефоншон тамос мегиред, рақамои Тоҷикистоншон
ва рақамҳои расмӣ шуда дар рақамҳошо имо WhatsApp пайваст доранд. ҳуҷҷатҳои хона 100% хай, яъне ки бо дигар маълумотша мегиред, срочно мегӯяд сум дар кура, арзон ҳам мешавад, марҳамат дигар маълумотша гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино пеши глазной намега қарор дорад ки рӯпарӯи глазной ҳамин дом аст. Якхонага квартира аст бародарон, дар якум ошина қарор дорад, 33 квадрати метр аст. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис отдельно аст ки хона мегӯяд ремонти беҳтарин бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст. дар тирезаҳои пластикӣ ремонтиш хуб аст, фақат медоред зиндагӣ мекунед, ҳамаи шароитҳош муҳайё аст. бо нархи 260 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки нашод арзон кардаша ба телефон гуфтагӣ нест, фақат дар назди квартира мегӯяд муомила мекунанд, срочно мегӯяд сум дар кора. бар кадоми шумо дӯстон азам хеле квартира лозим аст дар шаҳри Душанбе пеши глазной марҳамат дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳошо гиред. дӯстон, агар шумо хали квартираи фурӯшӣ, хонаи замин ё ки замини холӣ, мағоза, гов, мол, мошин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки маълумотҳои пурраша қадди суратҳои оригиналаш дар номери имо ё ки WhatsApp рой кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар пеши балинсаи Қарабуло гуфтагӣ аст, назди бозори Ҳоҷи Шариф мешавад ва бозори Калон намега 3 километр роҳ, яъне ки қариби бозори Ҳоҷи Шариф ва балинсаи Қарабуло замини холӣ аст. яъне ки фундаментоша рехтага бародарон 5 соти замине ки як 4 дар хона қати як калидорш фундаментш рехтага аст баланд, ба пеши ҳамин фундамент мега об мегзара, обш мега бе ягон камбудӣ, ҳам оби ареқӣ, ҳам оби шаҳрӣ ҳам аст ки дӯстон кадомиша ки хоҳед. бо нархи 145 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунад, мегӯяд дар нади замин кадоме ки мехарад 5 соти замин бо фундаментош рехтага аст ки 145 000 сомонӣ. муомилааш дар нади замин срочно мегӯяд сум дар кура. барома дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. дӯстон, фақат барои харидоро лайк мондан ва обуна шударо фаромӯш накунед. аз шумо хоҳиши мо ҳамин аст. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон гуфтагӣ аст, лави роҳи Калонда наздик аст. якхонага квартира аст бародарон, дар 9 ошина қарор дорад ки мегӯяд лифт дорад, мегӯяд лифти скоростной, мегӯяд пансиони кор мекунад. якхонага 9 ошинада қарор дорад, 44 квадрати метр аст ки обсвет дорад, ошхона, баня, яъне ки ҳамаш отдельно аст ки қати кухниш ремонти хуб аст. дар наздики квартира мега ҳамаи чизҳои лозим аст. мағоза, садик, яъне ки мактаб мега ҳамаш, яъне ки дар пеши ҳамин квартира, яъне ки хело наздик аст, ҷои дур намеравем. дӯстон, хай бо дигар маълумотша мегиред. кришаи квартира мегӯяд 100% бе ягон камбудӣ. бо нархи 260 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки нашуд арзон кардаша ба телефон ягон чи гуфтагӣ нест. кадомитон ки мехаред, хай қайчон бо занг задан муомила мекунед ва савдо мекунед, срочно мега сум дар кора, лифт ҳамаш кор мекунад бародарон. дигар маълумотҳои пурра телефон кардӣ фақат барои одамони харидор. марҳамат, худо занг зада бештар маълумотша гиред, фақат одамони харидор да. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар наздики шаҳло, яъне ки Мадания дуд аст ки дӯстони азиз ба бозора ва ба вокзалам хело наздик аст, гӯеб хато намекунем, яъне ки Мадания дуда. хоб заминашон обшим 7 соти замин аст ки 3 дар хона карда, хонаи 2 ошина мегӯяд, хонаи 2 ошина аст, болошам як хона дорад. об свет чам аст, дар пеши хона оби Калон мега меравад, яъне ки баня, кухнишам ҳаст, дӯстон ки гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони навниҳолам шудагӣ аст. срочно мега бо нархи 295 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем. чойлоби ангурам дошта, дарахтони навниҳол, яъне ки хона мега барои шароитҳои зиндагӣ омода ва тайёр аст. боз ҳамин як дага хонаи дигарам дорад ки бари ҳамин даст, вайшам отдельно фурӯхта мешавад, вайш арзонтар аст, тун азиз ки сотихи вайш хай камтарак аст. кадомитон ки мехаред, марҳамат дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳо поём нагирем барои харидорон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар 101 микрорайон гуфтагӣ аст, рӯпарӯи савдои Саодат, яъне ки мағозаи Саодат дӯстон. якхонага квартира аст бародарон, дар 4 ошина қарор дорад, 25 квадрати метр аст.
обсвейт дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, кухни, гарнитур, шифонер мебел бо ҳамаи чизи чораш мега мефурӯшем мега ҳамаша қадиш метаем. Хай бо дӯстони азиз аниқ қадам мегирем. ремонти хона ремонти хуба мега, яъне ки ҷошам ҷои нағза дар поёни мамин дом мегад, яъне мағоза ҳамин чизҳои лозимӣ ҳаста мегад бо чизи чораш мефурӯшем. бо нархи 245,000 сомонӣ савдо ва муомилааш дар назди квартира мешавад. кадоме ки мехарад срочно мегад савдо мекунем ва дигар муомилаша ёки аз пеши квартира мекунам бардорон. дӯстон агар шумо харид квартираҳои фурӯшӣ хонаи заминӣ ёки мошин ёки мағоза ёки замини холӣ гоҳ мо барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки маълумотоша қатъи суратош дар номерои имо васаб роя кунед. мо фурӯш дар рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги Astra дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр гуфтага аст. аз 9 километр мега як 4 километр дига мега болотарак аст ки лаби даираи куфарниҳода қарор дорад. срочно мега мефурӯшем. хоб заминашон обшун 4 сотик замин аст ки ду дар хонаи временика, яъне ки миёна кадаги тайёра ки ремонтш средни аст дӯстони азиз ки қай барои зиндагӣ мешавад. гирди хона полни худ маҳкам аст. бания ошхонашам временика дорад. дарахтони мевадиҳанда обсвет дорад мега срочно бо нархи арзон мефурӯшем 125,000 сомонӣ. боз мегад савдо ва муомилаи хуб мекунем. соҳиб любое время мега занг занем мега қатон ҷавоб метиҳем, яъне ки агар мега номеромон кор накард дар ин номеро имо дорам мега дар имо занг занем, яъне ки имошон кор мекунад. любое время мега занг занем срочно сум дар кора имош мега кор мекунад, мумкин ки номерош кор накунад бардорон. хай бо дигар маълумотша кор мегирен дар ҳамин имое ки нависа мега занг занам мега қатҷо маслиҳат ва савдо мекунем. шаҳри Душанбе аз 9 километр камтар болотар. квартираи фурӯшии навбатии саббардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ пеши автоцентр гуфтага наздикӣ, яъне ки Сахват ва Корвон автоцентр лаби роҳда навастройка дом аст ки бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. духонага квартира саббардорон дар дуюм ошина қарор дорад 52 квадрати метр аст. обсвет ҳаст, ошхона, бания, кухни, термис дорад ки хона мега ремонти замонавӣ кардага, фақат ремонти хона аст, яъне ки чизи чораш нест ки мисол мебел ёки курпача хечоша хатон меорен дӯстон ки ремонти замонавӣ фақат квартира холӣ аст ки оби гарм хунушам гузаронага ҳаст. бо нархи 270,000 сомонӣ. боз савдо ва муомила мекунем мега дар назди ҳамин квартира срочно одамони харидор бошанд занг зананд. квартираи фурӯшии навбатии аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст, яъне ки дар маркази Маяковск мехин маълумот аст. якхонага квартираи саббардорон дар дуюм ошина қарор дорад ки не ки квадратша нагуфтанд, яъне ки ҳисоб карда натавонистем, яке намедонам квадратша ба мо нагуфтанд, узр зиёд аз мо вобаста намекунанд. ошхона, бания, кухни гарнитур, шифонер мега ҳамаш аста мегад срочно мега мефурӯшем бо нархи арзон кати када метиҳем 285,000 сомонӣ ки дӯстон кадоме ки мехарад мегад бо арзон ва муомилаи хуб мекунем мега срочно сум дар кора ки шифонер ҳамаи ашёш кати яъне мефурӯшанд бо савдо мекунам бардорон. ремонти хона ремонти хуб аст, бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. срочно мега сум дар кора кадоме ки мехарад аввал биёд бинад баъд савдо мекунем ки квадратша хай калонтар накард, яъне ки ҳисоб накардам бардор қати калидорш ҳаст. марҳамат дигар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирем. ин буд 12 квартираи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои бозидид.